рушди соҳаи маориф дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат қарор дошта, аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ба ин соҳаи муҳим афзалият дода мешавад. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар қаламрави кишвар аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳои маблағгузорӣ 3700 бинои муассисаҳои таълимӣ барои беш аз 1,5 миллион хонанда сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар 165 адад иншооти соҳаи маориф ки аз 1137 адад симхона иборат корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар даврони 33 соли истиқлолият мардуми ноҳияи ваш ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. аз ҷумла сохтмони биноҳои иншоотҳои соҳаи маориф, сохтмони роҳҳо, ободу зебо гардани гулгаштҳову кӯчаҳову хиёбонҳо ки ҳама барои шароити хуб фароҳам овардан ба мардуми шарафманди ноҳия мебошад. чӣ хеле ки медонед истиқлолият ин як неъмати бебаҳое аст ки дар армони чандин ҳазорсолаи мардуми шарифи кишвар мебошанд ва истиқлолиятро мо ҳар як шаҳрванди тоҷикистон вазифадор ҳастем ки истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллиро ҳамчун гаҳвараки чашм нигоҳ бидорем. бо назардошти ин дар соли 2023 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 95 муассисаи таҳсилоти умумӣ ба маблағи зиёда аз 260 миллион сомонӣ барои 17402 ҷойи нишаст ва 8 моҳаи соли 2024 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 32 адад иншооти соҳаи маориф бо шумораи 213 адад симхона барои 10650 ҷойи нишаст дар ду баст ба маблағи зиёда аз 60 миллион сомонӣ бунёд таъмир ва аз навсозӣ шуда ба хонандагон шароити мусоиди таълим таъмин карда шуд. шукргузорӣ аз истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон мекунам ва аз сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам имомали раҳмон мекунем ки имрӯзҳо дар соҳаи маориф таваҷҷӯҳи бештар доранд, чӣ ки дар баромадҳои худ қайд менамоянд. пешвои миллат ман маорифро дар сиёсати худ дар ҷои аввал мебинам. бениҳоят таваҷҷӯҳи зиёд дорад нисбати соҳаи маориф. бунёди муассисаҳои типи нав яъне намуди нав барои рушди соҳаи маориф тарбияи насли навраст. дар тарбияи ватандӯстӣ хештаншиносӣ як такони ҷиддӣ хоҳад дод. дар шароити кунунӣ илму дониш нишондиҳандаҳои асосии дараҷаи инкишофи ҳар як давлату миллат буда бо раванди рушди нерӯи инсонӣ робитаи мустаҳкам дорад. вобаста ба ин бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон маблағгузории соҳаи маорифи вилоят дар 5 соли охир 12 баробар зиёд гардидааст. истиқлолият ба мо бисёр дастовардҳоро дод. мо бояд шукргузор бошем. мо аз истиқлолият, аз сулҳ, аз ободӣ, озодӣ кишвари имрӯзаамон бояд ки шукргузор бошем. пеш аз ҳама шукргузор аз пешвои муаззами миллат кунем ки имрӯз ба мо чунин шароитҳоро фароҳам овардааст. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалиятарини ҷомеа ба шумор меравад. соҳаи маориф пеш аз ҳама ба падару модарон, ба омӯзгорон, ба худи хонандагон вобастагӣ бениҳоят калон дорад. чунки тарбия аз оила сарчашма мегирад. агар ки тарбия аз оила нағз ба роҳ монда шавад, ба мактаб ки рафт хонанда кори омӯзгорон осонтар мегардад. мо акнун вазифадор ҳастем. мо омӯзгорон, падару модарон, занон, модарон, тамоми қишри ҷомеа имрӯз вазифадор ҳастем ки шукргузорӣ аз истиқлолият намоему наврасону ҷавононро дар рӯҳияи пеш аз ҳама ватандорӣ тарбия намоем, ватандӯстӣ тарбия намоем. зимнан соли таҳсили 2023-2024 хонандагони муассисаҳои таълимии вилоят аз озмунҳои фаннии ҷумҳуриявӣ 541 медал ва сабқатҳои байналмилалӣ 466 медал ба даст овардаанд.
من در سطح جمهوری در آزمون زبان و ادبیات تاجیک جای سوم را اشغال نمودم و اینچنین در بسیار آزمون‌های فنی اشتراک نموده جایهای نمایان را سزاوار گشته‌ام. من در نزد وجدان خود قول می‌دهم که تحصیل خود را با بهای خوب و اعلی ختم نموده صاحب کسب و صاحب علم گشته و وطن عزیزم صادقانه خدمت می‌نمایم. فراهم‌آوری شرایط ارزنده تعلیم و عیونیت‌های خونش و جلب آموزگاران کاردان و دانشمند بر رشد ذهنی طالب علمان نقش خوب می‌گذارد. در طول 33 سال استقلال دولتی تاجیکستان تحت سروری پیشوای معظم ملت به نتیجه‌های نو به نو نائل گردیدند. ما جوانان پیرو پیشوای ملت زاده دوران استقلال نمیگذاریم که ناخلف و ناتوانبین به وحدت ملی و استقلال دولتی ما خلل وارد نمایند. توجه به این ساحه افضلیتناک کشور در دوران صاحب استقلالی بیشتر شده بنیاد صدها مؤسسه‌های زمانوی با بهترین شرایط تعلیم مورد استفاده می باشد. خصوصا در ناحیه وحش به این روند توجه ظاهر گردیده مؤسسه‌ها از تعمیر برآورده شدند و برای از بین بری مشکلی جای نشست در نزد چندی از مؤسسه‌های تعلیمی بنیاد صنفخانه‌های علاوگی ادامه دارد و قسمیش در سال خونش مورد استفاده قرار گرفته است. طبق تحلیل و مشاهده ها در بنیاد مؤسسه های تعلیمی در برابر مقامات نقش صاحبکاران و ساکنان ارزنده دانسته می شود و این عامل در آینده نیز ادامه خواهد یافت.